روز 14 январи соли 2024 Меджгона Асоева, сокини 27 солаи деҳаи Қизилқалъаи ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон 4 гонник ба дунё овардааст. Табибон вазъи саломатии кӯдакон ва модари онҳоро вазнину устувор арзёбӣ мекунанд. Сардухтури беморхонаи клиникӣ ба номи Бурии Воидови вилояти Хатлон рӯзи 16 январ баъзи плюс хабар дод ки Меджгона Асоева, ки қаблан як фарзанд дошт, ин дафъа 4 гонник, 2 писару 2 духтар ба дунё овардааст. Вазни кӯдакон аз 1 кило 600 грамм то 1 кило 700 грамм будааст. аз таваллуди кӯдакон 2 рӯз гузашт. онҳо таҳти назорати табибон қарор доранд. барои барқарор кардани саломатии онҳо тамоми чораҳои заруриро меандешем, гуфт Баҳодурзода. ӯ афзуд ки пас аз ифтидои маркази перинаталӣ дар бемористон шароити ташхис ва муолиҷа ба хусус тифлони навзод беҳтар шудааст. ин марказ ба гуфтаи Баҳодурзода бо таҷҳизоти замонавии тиббӣ муҷазз буда, дар он пизишкони варзида кор мекунанд. ин бори аввал нест ки дар Тоҷикистон 4 гонник ба дунё меояд. моҳи июни соли 2022 як сокини 27 солаи ҷамоати марзи Чоркӯи Исфара 4 духтар таваллуд кард. онҳо бо роҳи ҷарроҳии қайсарӣ дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд ба дунё омаданд. дар аввали соли 2021 сокини 30 солаи ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон Дилноза Маҳмадова якбора 5 фарзанд, 2 писару 3 духтар ба дунё овард. ҳангоми таваллуд духтурони таваллудхонаи ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе иштирок карданд. моҳи январи соли 2023 бошад, дар таваллудхонаи шаҳри Хуҷанд бори нахуст дар Тоҷикистон 6 нафар, 2 писару 4 духтар таваллуд шуд, вале баъди як рӯз тифлон фавт диданд. сатҳи таваллуд дар Тоҷикистон баланд боқӣ мемонад. аз рӯи афзоиши аҳолӣ дар байни кишварҳои пасошӯравии Тоҷикистон дар ҷойи аввал қарор дошта, тибқи омори расмӣ шумораи аҳолии Тоҷикистон ҳар сол ба ҳисоби миёна 2.2% ё тақрибан 200 000 нафар меафзояд. соли гузашта шумораи аҳолии Тоҷикистон ба 10 миллион нафар расид. интизор меравад ки то соли 2023 аҳолии Тоҷикистон аз 11 миллион нафар гузарад.